шобонакро дар ваъдаҳои ғизоии худ истифода кунед. Ва як салати бисёр хушмазза ва фоиданок аз шобонак. Фоидаҳои шобонак барои ҳама маълум аст, ки ин зидди саратонӣ аст, барои бемориҳои дил фоиданок аст, барои занҳои ҳомила, ки аз камбуди оҳан азият мекашанд, онҳое ки камхунӣ доранд, ва барои биноии чашм бисёр фоиданок аст, чун саршор аз витамини А ҳаст. Дорои витамини гурӯҳи Б, витамини С ва витамини К дорад ва ҳаст албатта онҳое ки ин гиёҳ барои онҳо, масалан агар захми меъда доранд, дигар дардҳое ки доранд, ин гиёҳ зараровар метавонад бошад. Барои ҳамин пеш аз истифода бо табиби худ ҳатман машварат кунед ва ман дар зери видео ҳам фоидаҳо ва ҳам зарарҳояшро менависам. ҳатман мутолиа кунед. дӯстон, рамазон муборак. кӯшиш кунед аз ғизои солим, аз чизҳои сабзавоти тару тоза дар ифтор истифода кунед ва саломат бошед. То дидор дӯстон.